бисёр хуш аст вақте ҳар рӯз ба кори дӯстдоштаат меоӣ. нақши меҳнати ту дар рӯшноиву ранг бахшидани ҳаёти одамон муҳим аст. мо зардевор истеҳсол мекунем. зардеворҳо воситаи хуби татбиқи нақшаҳои рангини ҳаёти мо мебошанд. зардеворҳои муосире ки ширкати ArtGrand истеҳсол ва ба фурӯш баровардааст, воқеан ба ҳам омадани санъати баланди нақшин бо технологияи муосир аст. маҳсулоти ширкати ArtGrand офаридаи зебое аст ки ба завқу дили шумо мувофиқ меояд. номгӯи зиёди нақшу нигори рангоранг дар зебоии деворҳои манзилҳои шумо нигаронида шуда истеҳсол мешавад. номгӯи зиёди нақшу нигори рангоранг дар зебоии деворҳои манзилҳои шумо нигаронида шуда истеҳсол мешавад. намудҳои он аз хай-тек ва неомодернизм то классицизм ва барокко барои завқи шумо пешниҳод мешавад. барои чунин асари зеборо офаридан дар ин кор намояндагони 28 номгӯи касбу кор ҷалб шуданд. аз муҳандисони баландихтисоси кимиёвӣ то рассомони бо маҳорат, аз тарроҳони баландтаҷриба то операторони технологияҳои муосири истеҳсолӣ ба ин кор даст доранд. аз ҳама муҳимаш, онҳо кори худро дӯст медоранд ва онро бо муҳаббату ихлоси баланд ба иҷро мерасонанд. эшон хуб медонанд ки меҳнати пурмаҳсули онҳо дар ранг бахшидани зиндагии мардум ва ободии манзилҳои онон равона шудааст. бо боварӣ метавон гуфт ки маҳсулоти ширкати ArtGrand чун арзиши зебоӣ дар зиндагии мардум маъво гирифта, баҳои сазовори сифату зебоиро касб намудааст.